зарина модари 5 фарзанд аст. ҳамаёнҳо дар як ҳуҷра дар шароити фавқулодда зиндагӣ мекунанд. дар маҷмӯъ дар 401 ба истилоҳ соти хавлӣ 3 ҳуҷра мавҷуд аст, ки дар онҳо хуштомад ва хоҳар-шавҳараш ва кӯдакаш зиндагӣ мекунанд. шавҳари зарина дар русия кор мекунад, аммо ба далели носдовори кораш кам пул мефиристад. зан низ ҷойи кори доимӣ пайдо карда наметавонад ва корҳои ҳар гуна банд мешавад. гоҳ-гоҳ мардикорӣ мекунад. ки дилам инфаркт шудагӣ, 2 инфаркти дига ман ба мондагӣ, мутаассифона кори вазбин карда наметавонам. Ман ба як сатил даже об бардоштан мумкин нест. 2 нафар аз кӯдакони зарина фалаҷи мағзӣ доранд. 2 сол пеш бошад дар он вақт ба духтари 6-солаи зарина фоҷиае рух дод, ки мо ба далоили ахлоқӣ аз қиссаи он худдорӣ мекунем. ба кӯдакон кӯмакпулии маъёбӣ дода мешавад, аммо ин маблағ ҳатто барои доруворӣ ва нигоҳубини кӯдакон намерасад. оила ошхона надорад, онҳо ё дар ҳуҷра ё дар кӯча хӯрок мепазанд. ҳамомаш низ дар ҳолати ношоям қарор дода ва дар хона шустушӯ мекунад. зарина дар паси хона ошхонаи хурд сохтанӣ буд, аммо қиттаи нимсотиқае, ки он ҷо мехост сохмон кунад, баҳсбарангез баромад. аллакай ним сол аст, ки ҳуҷратҳои заминро тартиб дода наметавонад. оилаи дилшикаста ба кӯмак ниёз дорад барои ғизо ва барои беҳтар кардани зист.